салом алайкум довталабони азиз, бо шумо ҳастам Норқулзода Комил. Имрӯз мо бо шумо дарси дуюми қисмати сеюми физикаро давом медиҳем. Қонуни бақои заряд. Қонуни бақои заряд гуфта чиро меномад? Яъне мегӯяд ки дар системаи сарбаст, системаи ҷудошуда суммаи умумии зарядҳо доим мемонад, тағйир намеёбад. Мо гуфтаем системаҳои сарбаст. Бибинем системаи сарбаст чист? Системаи сарбаст гуфта системае ки зарядҳо, яъне зарраҳои зарядноки дохили система ба берун таъсир ё ки аз дигар система ба системаи ҷудошуда таъсироте дида намешавад, мушоҳида намешавад. Ин худи маънои калимаи системаи сарбаст. Ва дар ин система гуфтем суммаи умумии зарядҳои дар он буда ҳамеша доим мемонад. Яъне қонуни бақои заряд худ ҳаминро мефаҳмонад ки яъне ҳангоми ҳар як заряд, ҳангоми ҳамтаъсирот, ҳар як зарра ҳангоми ҳамтаъсирот заряди худро иваз менамояд. Ё ки ҳангоми соиш хӯрдан заряди худро иваз менамояд. Ва қонуни бақои заряд мегӯяд ки дилхоҳ зарраи зарядноки дар система буда агар хоҳ хурд кунад зарядро, ё хоҳ хурд кунад, ё хоҳ зиёд кунад, сумма дар охир тағйир намеёбад ва бо чунин формула исбот карда мешавад. Масалан гирифтем се зарраи заряднок, зарраи якум, зарраи дуюм, зарраи сеюм. Зарраи якум дорои заряди се қуб, зарраи дуюм дорои заряди ду қуб ва зарраи сеюм дорои заряди як қубро гирифтем. мебинем ҳар як зарра соҳиби заряди худ мебошад. плюси се, плюси ду ва плюси як. мебинем дар умум ҳамин ба чанд баробар аст? заряди умумии система плюси се қуб, плюси ду қуб, плюси як қуб баробар мешудааст ба чанд? Ба 6 қуб. яъне заряди умумии система чанд будааст? плюси 6 қуб. агар ҳамин зарраҳоро бо ҳамдигар таъсир кунем, зарядҳо иваз меёбанд, тағйир мешаванд? Тағйир меёбанд. ва мебинем баъд аз он ки тағйир ёфтанд зарядҳо суммашонро. ҳар як зарраи заряднок ҳангоми бо ҳамдигар таъсир кардан заряди худро иваз мекунад. Масалан як ҷисме ки дар шакли атом дида мешавад. Атом гуфта шумораи электрон ба протонаш чи аст? Баробар аст. Зарра дар шакли атом, яъне электрон ба протонҳояш баробар аст. Агар аз дохили ҳамин заряд, дохили ҳамин атом якто электрон канем, як электрон гирифта шавад, чанд протон мемонад? Як протон зиёдатӣ монд. Ва протон заряди чиро дошт? Мусбатро. дар ин ҷо шуд заряди ҳамин зарра зарядаш баробар шуд ба плюси як. яъне дар ин ҷо плюси маъно дорад ки шумораи протонҳо се то аст, шумораи электронҳо зиёд, шумораи протонҳо ду то аст, шумораи электронҳо зиёд, шумораи протонҳо як то аст, шумораи электронҳо зиёд. ва ҳангоми ҳамтаъсироти зарраҳо бо чунин формула заряди умумии онҳо муайян карда мешавад. қуи як ҷамъи қуи ду ҷамъи қуи се ҷамъи қуи n тақсими n. дар ин ҷо қуи як, қуи ду, қуи се, қуи шумораи яъне қимати заряд чӣ қадар аст? Қуи n маънои онро дорад ки то ба чанде бошад? Фарз кардем то 4, 5, заряди шашум, заряди ҳафтум, давом. ва худи n маънои онро дорад ки шумораи худи зарраҳо, чанд то зарра дар ҳамин система вуҷуд дорад. Масалан дар системаи мо се то зарра аст. қимати n-ро чанд мегирем? Се. Агар системае бошад ки дар он 10 то зарра, қиматашро ба чанд баробар мегирем? Ба 10. мо мебинем ки чтобы посмотреть полный урок, перейдите в наш телеграм-канал по ссылке в описании видео.